афсонаи авра билохира ба намоиш гузошта шуд. Барои таҳияи нахустин филми тасвирии тоҷикӣ дар шакли CD мутахассисони тоҷик 2 сол заҳмат кашиданд. Мавзӯи он сода намуда, хусусияти глобалӣ дорад. Дуруштии инсон нисбат ба табиату паёмадҳои нохуши он манзараҳое ҳастанд, ки аз аввал то охир инъикос гардиданд. Филми тасвирии иборат аз 50 дақиқа бо харҷи ҳудуди 200 000 сомонӣ ба даст омадааст. کاری فیلم تصویری ما سال 2012 سر شده است و سال 2014 این فیلم ما انجام یافت. اصلی مقصد ما این نشان دادن پروبلم‌های سوال‌های اکولوژی، اصلا از پروبلم‌های اکولوژی این پروبلم‌های بیولوژی گوناگی نیست کردن درخت‌های رستنی‌ها و کشتن حیوانات در تاجیکستان. این پروبلم‌های خیلی جدی است در تاجیکستان. ما می‌خواستیم که در این فیلم برای مکتب بچه‌ها پروبلم‌های کلان در تاجیکستان نشان دهیم. Да я не крыса, не вор! Это ты пришел на мою землю, ворюга! афсонаи авра аз саргузашти се ҷонвараке қисса мекунад, ки дар натиҷаи беэҳтиётии инсоният нисбат ба табиат дучори мушкилӣ гардиданд. Бабук, Гулӣ ва Танбал қаҳрамонҳое ҳастанд, ки аз табиати ҳамвор дур шуданашонро кори дасти инсоният медонанду барои ҳаёти осуда мубориза мебаранд. Ба сифати қаҳрамон интихоб шудани суғур бесабаб набудааст. Заурҳо ин дар Тоҷикистон бениҳоят бисёр аст ва мо медонем, ки дар дигар давлатҳо ин ҳайвон кам аст. Дар Тоҷикистон мо мехостем, ки нишон доданд барои ки ин ҳайвонҳо сол ба сол нест кардани ҳайвонҳо бисёр шурафта истодааст. Филми мо тақрибан 50 минут аст. Мо албатта пеш аз тасвири ин филм мо мехостем 1 соатӣ кунем, аммо якчанд пешниҳоди специалистҳо, мутахассисҳо буд, ки мо ин филмро камтар кардем, 50 минут кардем, лекин ба ин сифатша баланд бардоштем. Хароҷати ин филм тақрибан 200 000 сомонӣ шуд. дар филми тасвирӣ ба хубӣ нишон дода шудааст, ки буридану решакан шудани дарахтон аз ҷониби инсонҳо оқибатҳои ногувори дигарро ба бор меорад. дучор омадани ҷонварон бо писарбачае, ки нисбаташон меҳрубон аст ва ҳамин тавр натиҷаи ногувори номеҳрубонӣ ба табиатро фаҳмидани инсонҳо оқибат ба дӯстии миёни одамону ҳайвонот поён меёбад. ба гуфтаи дастандаркорон, ин ҷаҳон олами ақлу хираду осоиш аст, на дунёи зулму ситам. филми тасвирӣ аз ҷониби Созмони ҷавонони асри 21 бо дастгирии созмонҳои байналмилалӣ таҳия шудааст. Ба гуфти масъулини ин созмон, ки оид ба масоили ҳифзи муҳити зист фаъолият мебарад, мақсади онҳо дар аввал танҳо таҳияи маводе барои боло бурдани огоҳии экологии наврасону ҷавонон буд. Баъдан хулоса шуд, ки филми тасвирӣ дар шакли CD метавонад диққати насли наврасро ба ин мавзӯъ бештар ҷалб созад. идеяи сохтани филми тасвирии ватанӣ аз он сабаб ба сари мо омад, ки то ин замон чунин филмҳо дар мо дида намешаванд ва мо кӯшиш кардем, ки дар ин замина саҳмгузор бошем. хушбахтона технологияи ҳозиразамон низ дастрас аст. агар қаблан арзиши чунин технология гарон буд, имрӯз он нархи пасттар дорад ва ҳамзамон имкон медиҳад, ки дар муқоиса бо гузашта шумораи ками коргарон ба кор ҷалб гарданд. идеяи филм аз он иборат аст, ки ҳайвонҳо дар наздикии деҳот зиндагӣ мекунанд. онҳо бо одамон гоҳе дӯстанду гоҳе бо ҳам меҷанганд. мешавад ҳолатҳое, ки ба ҳамдигар дасти кӯмак дароз мекунанд. мо дар ин филми тасвирӣ эҳсоси дӯстӣ ва хусумати инсонро нишон додем. мо талош кардем, ки филм на танҳо фароғатӣ, балки омӯзанда низ бошад. дастандаркорон бар он кӯшиданд, ки филми тасвириашон на танҳо барои кӯдакону наврасон, балки барои насли бузургсол низ тарғибкунандаи дӯстдории табиату муҳити зист бошад. барои тамошои филми тасвирӣ, ки намоиши он дар толори синамои Зебунисо сурат пазируфт, ҳам хурдсолон ҷамъ омаданду ҳам калонсолон. خیلی وقت میخواستم که همین فیلم رو بینم، چونکه هیچ باوری نداشتم که در تاجیکستان همین خیلی مولت فیلم میبراید، انیماسیونی فیلم میبراید، فیلمی تربیوی. اینا البته عبرت میگیرن برای طبیعت حفظ کردن. فیلم خیلی فیلمی عجیب بود، فیلمی تربیویش در اون بود که مثلا همین درباره طبیعت، مثلا محافظت طبیعت، مثلا هر یکی ما باید مثلا همین طبیعت رو محافظت کنیم. مثلا طبیعت هم مثل آدمیزاد میخواد که مثلا با او یک رفتاری خوب داشته باشیم، معامله خوب داشته باشیم. مثلا نبینید که در تاریخ
тоҷикистон агар гӯям хато намекунем мисол филми аниматсионӣ. филми тасвирии афсонаи Аура манзараҳои кӯҳистони Тоҷикистон аз ҷумла минтақаи сари Хосорро инъикос кардааст. Dastandarkoron ҳангоми таҳия анъанаҳо ва ҷузъиёти хоси миллиро низ сарфи назар накарданд. Дар ин филми аниматсионӣ ҳудуди 1000 акс аз табиати Тоҷикистон истифода шудааст. мо кӯшиш кардем то ҳар он чизеро ки имрӯз дар кӯҳистони Тоҷикистон дида мешавад тасвир кунем. ҷӯю дарё, сангу дарахт ва ҳар чизе ки мо дар аксҳои ҳақиқӣ дидем, онҳоро дар шакли аниматсионӣ ҷой дода тасвир кардем, то ин ки зебоии табиати кишвар низ инъикос ёбад. Которые нас воодушевляли на создание именно горной нашей таджикской страны, но в мультике. агарчанде филмҳои тасвирӣ дар диди аввал сода намоянд, вале ҳангоми офариданашон мушкилоте пеш меояд, ки рафъи он ҳафтаҳоро талаб мекунад. бо вуҷуди мураккабиҳои соҳа ва ҳудуди 50 дақиқа тӯл кашидани филми афсонаи Аура, барои таҳияи он ҳамагӣ 3 нафар ҷалб шуда буд. даври масъули таҳияи манзараҳои филми тасвирӣ Маҳмадалӣ Давлатов мегӯяд, дар хориҷа ба ин кор таҳиягарони бештаре ҷалб мешаванду муҳлат низ тӯлонитар аст. муқоиса кунем ба дигар сохторҳо, дигар давлатҳо ёки филмҳои тасвирӣ ки дар хориҷа ё ки дар дигар давлатҳо сохта мешаванд, дар он ҷоҳо зиёда аз 50 то 100 нафар то 200 нафар кор мекунанд. маблағи онҳо хеле калон аст, сарфнешудагиашон баъд зиёда аз 3 то 4 сол кор мекунанд. замони компютеризация сохтани аниматсия сабук кард аз кадом лиҳоз? На аз лиҳозе ки одам ҳамчун иҷодгар аз байн рафт, не. технологияш сабуктар шуд ва манам вақте ки филмҳои нақошӣ месозам, албатта бо компютер сару кор дорам. дар 12 солаи охир филмофарони тоҷик дар таҳияи филмҳои ҳунарӣ малакаю таҷрибаи хубтареро касб карданд, вале бахши филмҳои тасвирӣ токунун дур аз таваҷҷӯҳ мондааст. набудани технологияи замонавию сарпарастон мушкилиест ки боис ба заифии ин бахши синемо дар Тоҷикистон гардидааст. акнун ки таҷриба ба даст омаду филми тасвирии сирф тоҷикӣ таҳия шуд, офарандагони он нақша доранд марбут ба табиату қаҳрамонони латифаҳои тоҷикӣ дигар лоиҳаҳоро рӯи даст бигиранд, вале на бо ҷайбҳои холӣ, балки дар сурати пайдо шудани маблағгузорон. оянда мо мехостем ки сериал дар бораи ин проблемаи экологӣ нишон дем. ин пеш аз ҳама филми тасвирӣ мешавад, филми омӯзишӣ мешавад. мо дар бораи проблемаи экологӣ дигар аз намуди проблемаи экологӣ, масалан тағйироби иқлим ёки проблемаи нест кардани заминҳо аз тарафи одамон ҳаракат мекунем, нишон медем. албатта ин филм ба бачагони аз ҷамоатҳо, аз қишлоқҳо маъқул мешавад, барои ки ин проблема дар бораи проблема онҳо гап меравад. лекин дар нияти мо албатта дигар проектҳо лоиҳаҳо ҳаст. ин лоиҳаҳо дар бораи Хоҷа Насриддин масалан ё проблема ё қаҳрамонҳои таърихи Тоҷикистон нақл кардан, албатта ниятҳои мо аст. аз сабабе ки ин филми тасвирӣ ҷанбаи тарбиявӣ дорад, намоиши он дар мактабҳову фестивалҳои гуногун дар назар аст. зеро мушкилоти суғурҳою дигар ҳайвонот дар ин филми тасвирӣ на танҳо марбут ба иқлими Тоҷикистон, балки ба сайёраи Замин аст. дар симои суғурҳо офарандагони филм ба бинандаи худ фаҳмонидаанд, ки ҷонварон низ барои осоиши худ дар талошанд. дар ин замин чизе вуҷуд надорад. дар ин замин ҳатто алафи сабз ҳам нест. баъди он ки аз ин ҷо селаи гӯсфанд